Салом алейкум бародаро, салом алейкум одамое ки медонен мешносин, салом алейкум одамое ки ман медонам мешносимтон. Чанд рӯз шуд ами инстаграм мада савол ҷавоб бисёре бадай нашоти Абдурозиқ меган уже қати дига одамо кор кесай ва ма қати дига одамо кор кесам. Бародаро ами гапҳо рост, албатта ки рост нестанд. Ҳама 100%. Вақте ки мо Дубай рафтани шудем, мо байни ду рӯза як чорабиниёи бигем, чорабиниё буромадан, чорабиниёи давлатӣ бояд як тамонме истодем, як тамонме рафтем. Бароям қамма истодам ва Абдурозиқ қати шогирдам Шӯҳрат меганша, я одами харобакай қати Абдурозиқ рафт. Ягон гапшак нестай, ҳама 100% одамое ки хирсан шудем, хирсан нашед, одамое ки зиқ шудем, зиқ нашед. Абдурозиқамо зия видео мекунам мепартоя оидаи масъала. Салом бошед. Салому алайкум бародарои азиз. Акай берӯз кор доштан, консерт доштан, нашуд ки мо биёем Дубай. Мо Дубай қати акай Шӯҳрат омадем. Ҳаминҷа Дубай ба ай паси кор бори зиндагӣ меем. Иншоаллоҳ мерем Тоҷикистон. Мо ҷудо пудо шудаги нестем. Ягон чи мо шукри Худо мерем анамахир. Мерем. ин гапҳо ҳамаш дурӯғанд. Гапҳои Аллоҳ. Ҳаматон зинда бошен. Акай берӯз, акаҷон. Акай чия да дърнема будера? Йоя, кома пушта пускати мезане. Не чеми бардори. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, какой зла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, какой зла. Вот он, наш котенок, с которым мы проводим сегодня весь день.